мақомоти тоҷик аз ақибнишинии 94 низомии афғон ба хуки тоҷикистон хабар доданд. Кумитаи давлатии амнияти миллии Тоҷикистон дар изҳороте гуфтааст, ки низомиён шоми 4 июл тариқи мавзеи шоҳони ноҳияи Шамсиддин Шоҳин, Шурободи Пешин вориди хоки Тоҷикистон шуданд. ин ноҳия дар рӯ ба рӯи ноҳияи хоҳони Бадахшони Афғонистон ҷойгир аст ва онро як пули бузург бо Тоҷикистон мепайвандад. Соати 18:00 рӯзи 4 июли соли 2021 гурӯҳи мусаллаҳи ҳаракати Толибон вулусиволии хоҳони вилояти Бадахшони Ҷумҳурии Исломии Афғонистонро бидуни амалиёти ҷангӣ ишғол намуданд, гуфта шудааст дар изҳороти Кумитаи давлатии амнияти миллӣ. дар як моҳи ахир ин бори чорум аст, ки низомиёни афғон ба хоки Тоҷикистон ақибнишинӣ мекунанд, ки теъдоди онҳо дар умум ба беш аз 545 нафар расидааст. рӯзи гузашта низ аз тариқи ноҳияи Шамсиддин Шоҳин беш аз 300 низомии афғон вориди Тоҷикистон шуданд. мақомоти тоҷик мегӯянд бо зоҳир кардани ҳусни башардӯстӣ ва муносибати неки ҳамсоядорӣ ба низомиёни нирӯҳои давлатии Афғонистон иҷозаи вуруд доданд. дар изҳороти охири қушунҳои марзбонии Кумитаи давлатии амнияти миллӣ гуфта мешавад, ки дар пайи даргириҳо эҳтимоли ақибнишинии низомиёни дигари афғон низ вуҷуд дорад. вазъ дар марз бо Афғонистон нигаронкунанда хонда мешавад. Эмомалӣ Раҳмон, президенти Тоҷикистон, бо Муҳаммад Ашраф Ғанӣ, президенти Афғонистон, рӯзи 4 июл дар бораи ақибнишинии низомиёни афғон ба хоки Тоҷикистон суҳбат кардааст. ӯ дар суҳбати телефонӣ бо ҳамтои афғони худ вазъ дар кишвари ҳамсояро ташвишовар хондааст. Эмомалӣ Раҳмон гуфтааст, ки Тоҷикистон ба умури дохилии Афғонистон дахолат намекунад ва аз талошҳои сулҳ дар ин кишвар пуштибонӣ менамояд. дар 2 моҳи ахир, пас аз он ки Амрико эълон кард аз рӯзи 1 май сарбозонашро аз Афғонистон берун мекунад, Толибон ҳамлаҳоро бештар намуданд ва идораи даҳо ноҳияро дар ин кишвар аз дасти ҳукумат гирифтанд. Тоҷикистон, ки бо Афғонистон беш аз 1400 километр хатти марз дорад, нирӯҳояшро ба ҳолати омодабош даровардааст. Толибон дар 2 моҳи ахир ҷангҳоро бештар карданд ва чандин ноҳия дар марз бо Тоҷикистонро тасарруф намуданд.